ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи авототиҷӣ. дӯстони азиз, боз дар навори имрӯзаи якчанд мошинҳои нав қабул кардем. барояшон пешниҳод мекунем ба нархҳои арзон. агар шумо хона, замин, мошин, квартира, техника ва аппаратур дошта бошед, метавонед сураташро ба мурои маълумоташ дар имон ва савори шумо рекламаш мекунем, фурӯштам мегузорем. имрӯза навор астай, ваз 2107 астай, Opel Astra F астай бо нархи арзон, Nissan Maxima астай, Daewoo Nexia астай бо нархи арзон, Opel Zafira астай, Mercedes-Benz E-Class астай, Toyota Mark D астай ки бо нархи арзон барои шумо пешниҳод кардем. навора тамошо кунед бо диққат. лайкро занед, дар канал подписатсия кунед ва дар комментар нависед аз кадом маркаи мошин шумо дар махлулай. мо аз рӯи комментарияш мо ҳаракат мекунем навор кунем. навора бо диққат тамошо кунед, качес баро баланд кунед, поделитсия кунед, дар канал подписатсия кунед. хулоси гап дастгирӣ адришӣ кунед. ирӯз 5 апрел соли 2024 эълона сар мекунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ имрӯза. Nissan Maxima астай ки ба хотири шумо наворш кардем. соли барои 2004 солай. қарордор дар шаҳри Душанбе 37900 сомонаш мегам. бо савдои хубам дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин полни нахаду любой истора биёр нишонта мегам. мақсад ба усто проверкаш ку биги бара. конкретни мошин калонкаи задни дата нав, пачка, статер, вагон, мошин губковат кардаги тайёрай. хулоси гап полни комплект, домкрат, ключ, чибина, хулоси гап запасной баллон, ҳамаш қонуну қоидааш қатъӣ. 2004 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бензин, газ, мотор, 3 коробкаш механика. касоне ки харидори конкретни ҳастен, ҳамин рақамоша мондем дар рӯи канали шумо. охириш 36 муроҷиат кунед аз номи канали Автотиҷӣ. фақат беҳуда занг назанед. конкретни харидор боша, боз савдои хубам мекунем. меган ша 37900 мегам, боз савдои хубам дорад. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ имрӯза. ваз 2107 астай ки ба хотири шумо навориш кардем. соли барои 2009 солай. 2009 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 30000 сомон меган. бензини холӣ, мотори 1.6 коробкаш механика. 2009 рақамои 47 ватсап дастӣ кор мекунад. хулос муроҷиат кунед. мошин ҳама чизош кор мекунад. навай хулос айнол тайёр шудагиай. документи солона дорад. мотор, коробка, кузов, хаддавои ҳамаш қонуну қоидааш карган. хулос 4 баллонам нав, аккумулятор нав, тайёр барои ҳай кардан. 30000 сум меган. тонировкаам дорад. ба наздикӣ тонировкааш тамом мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастен, ҳамин рақамҳои 47 да аз номи канали Автотиҷӣ муроҷиат кунед. хулоси гап бо арзонтон мекунам. лайкҳоро занед, дар канал подписатсия кунед, дар комментар нависед кадом маркаи мошино махлулай. мо пешниҳод мекунем аз рӯи комментари шумо навори баъдинара. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ имрӯза. Opel Astra F астай ки дар кузови караван. соли барои 1994 сол дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. меганша ки 28000 сум мегам. бо савдои хубам мекунем. бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. конкретни харидоро зангзам муроҷиат кунед. фурӯш на фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. утилизатсия кардагӣ, яксола ҳуҷҷат, ҳамаш мақсади гап тахт кардагай. харидори аниқ занг бизанед. илтимос беҳуда муроҷиат накунед. нороҳат накунед меган. караванхарои конкретни намарамат каравани простой ба хотири шумо навориш кардем. рости комментария баъдинара хондем. кадом мошини маъқул буд ҳаракат карда аз рӯи комментария шумо чо кардем. навора пешниҳод кардем. 94 сол 28000 меган. дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. ин намарамат зангзам масъала кунем, муроҷиат кунем. Opel Astra F-ҳаро ҳамҷо бошен, агар занг бизанем барем бахарид шавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira астай ки солаш 2006 солай. айни ҳол дар шаҳри Хуҷанди Бӯстонӣ қарор дорад. 34 бензин плюс газ, объём мотори 1.8 коробкаш автомат. 70000 сомон мегам. бо савдош мекунанд. мошинча зур, сахти ба зур, коробка зур. 1 сол шуд меган аз вагон гирифтем мошина. гази евро 4 дар 190 километр 10 литр расход дорад. боз камтар савдош мекунем. меганша краска тоза, 4 баллон зур. состояние мошин хулоси гап дараҷаи олӣ. алишам мешавад бо ягон намуди Opel
каравани Астраеф боша. Агар мақсад алиш мекунед ягон намуди Мерседесу боша, варианти алиши дора, можби ягон сумтона мегира, ягон сумтон метабард азиз. Хулас дигар бо ягон Астраеф yoki Mercedes varanti alişi dora aziz. Ke bana giremem 70,000 sum megam bu savdosh mekunam. Maramat zang za azami kanali Auto-TG murojaat bu savdosh ro hamrohi shuma mekunam. Mebzanim ba panjum moshini фурӯшӣ. Toyota Mark II ҳастае ки соли бароиш 1996 сол дар Конибодом ҳамун тарафо фулат қарор дорад. бениҳоят арзон 17,000 сомонаш мегам бо савдои хубшам мекунанд. рақамҳои 2020 ахираш муроҷиат кунед аз номи канали мо. Бензин, газ, мотор, ду коробкаш автоматае. савдо дар назди мошин ҳалишам мешавад. варианти алишта худотон пешниҳод бикунед. номеру транзит раскаш бениҳоят тоза. Toyota Mark II каси хостен ана марамат ҳамин рақамҳои 2020 муроҷиат кунед. газ, бензин, мотор, ду коробкаш автоматика. савдо дар назди мошин дар Конибодом қарор дорад. ва касоне ки лайкро намондед ҳатман лайкро бизанед, дар комментария нависед кадом марка мошин шумо дар мақолаи мо пешниҳодш мекунем. барои реклама чизе боша рӯишен имо ватсап дар аввали навор мондагем. дар навори баъда мо реклама кунем фурӯштам мегузем. хулосига мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz E-Class ҳастае ки соли бароиш 2000 сол. ҳам Mercedes мебинед фурӯшиай 60,000 сомаш мегам бо камтар савдош мекунанд. мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Бензин, газ, мотор, CO2 коробкаш автоматае. фурӯшӣ хулосига фурӯш на фурӯшӣ. мотор, коробка, кузов 100% қайд карданд. газ, бензин 1 сола ҳуҷҷат. утилизатсия гирифтагия хулад. хадавои 100%. мошина мегирен ҳай мекунен, фақат ҳайи миллион кор мекунад. хулас мошин 60,000 сум мегам бо савдош мекунанд. мотор, CO2 коробкаш автоматика. хулас дигар беҳуда оиди ҳар як мошин занг назанед. конкретни харидоро марама рақамҳои 6665 муроҷиат кунед аз номи канали Auto-TG. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки бениҳоят арзон бо нархи 17,000 сомонӣ соли бароиш 1996 сол. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска тоза, 4 баллон зур. мотор, коробка ходовой чётка. марамат занг занед, маслиҳат мекунем. меган иншоалло дар моҳи рамазон бо ягон сум савдои хубшам мекунем. гуфтесан 17,000 ҳозирашта мегам бо савдош мекунам. бародар азиз 96 сол дар шаҳри Душанбе камтар савдош мекунанд. беҳуда занг назанед. касоне ки хайдор ҳастед аз номи канали Auto-TG муроҷиат кунед. хулосига бо арзонтон мекунанд. дӯстон азиз навор боқӣ мераса. лайкро занед, подписатсия кунед, дар комментария нависед кадом марка мошин махлуи мо пешниҳод мекунем.